ассалому алайкум дӯстони азиз подписчикои канали Саудо ТВ 01. Созен хубен. Имрӯз число 5 июли соли 2025 сол шумо дар канали Саудо ТВ 01 қарор доред. Мошинои арзон тамошо кесем. Агар шумо аз 5000 боло мошинхар бошен, пас видеоро та охир тамошо кунед. Беҳтарин набошид. Ҳамаи намуди мошиноро мондем бовар кунед, гарани арзон. Не ки фақат чико мекунен канали Навтаракай фақат лайк. бачакои азиз, гузаштани сарҳади Москва Қазоқистон бо ширкати Акай Хисрав ва Акай Улуғбек зиёда аз 5 сол мешавад оидами системаи граница кор ва фаъолият мекунад. Нафаре ки дар Москва, Московский област кор фаъолият мекунен ва хоҳиши гузаштани сарҳад дорен, пас ду ширкат дар хизмати шумо мошинои комфортни шуморо аз ҷоиз омада мегиранд. Аввалаш худованд бурда соғ саломат бармегардонанд. Марамат аз номи канали мо ба ширкати Акай Хисрав Улуғбек занг занед ба дили пир ба ҳаматон роҳи сафед. дӯстон азиз, дӯстон мегзарем ба аввалин мошини фурӯши имрӯзамон. Opel Astra F ҳастад ки дар кузифи каравани простой. Солиш 94 сол дар шаҳри Бохтар. Газу бензин 27000 сомон марҳамат. Объёми 1.6 коробкаш механика. WhatsApp шона мегзорем дар рӯи экран, маълумоти пурраша метавонед бигирен. Чӣ тавре ки соҳиби мошин қайд кард гӯш кунед. Мошин созай Қурған бозори Ҳоҷи Шарифда қарор дорад. Марҳамат савдо дар пеши мошин. Бародаро беҳуда ғам натен мега. Мақсад мошин ҳамин ҳолат да қарор дорад. Фақат серьёзно харидоро занг зананд. хуб мошин транзитай ҳуҷҷат утилизатсия мекунем мега. 27 савдо дар пеши мошин. Лайкҳо рамонен дар канал подписатсия кунен. Навори зурай лайкҳо камай бачо. Чанд қаметино лайк. Мегзарем ба дуюмин аппарати фурӯшӣ. Сезони аппарат, сезони морожник, сезони коромад. Аппарати фурӯшӣ қабул кардем дар ноҳияи восеъ. Ба худ дора зонтик, нигоҳ кунӣ сояра нигоҳ мекунам. Парта, стул, шамолтияк дора. Нарх 10300. Аппаратмон мега светомузика дора. Боз барои хӯрдани морожник косачаҳо дора. Неки лаличаҳо дора. Системаш созай аз Хитой овардагиай 1 сол шид мега. 10300 мегум, камтар бо муомила ҳам дора. ина марамат бачаҳо бигиренаш. Беҳтарин аппарат, беҳтарин нарх дар беҳтарин канали Саудо ТВ 01. занг мезанем мегӯем ки мо аз канали Саудо ТВ занг занестем. успет кинед аппарата дастрас бикунед. мегзарем ба сеюмин Ниссани фурӯшӣ. мошина бинен, хеле мошино дар гонкоҳо мешавад, тамошо кунед. Nissan Silviva ҳастад ки 2001 сол соли барои риш. Душанбеда қарор дорад. 33000 мега. Бензини холияй. Объёмаш 3.8 автоматика. Мегирем фақат ами химо куталида гуфтам марда ки туташ мекунӣ. Тута чӣ боша? мо фақат дар печко мебинем. Nissan Silvia 2001 американка ҳаймега. Бензини холи автоматика будааст. Мотор коробка ходовой 100%, кондитсионер жахай. мошинча чоткай, бад расход надора. мешини газ мети фақат. 12 моҳа ҳуҷҷат дора. маълумоти раша метавонен бигирем бачаҳо. усто хати биё проверкашка шогирдошам биёрен мега ки бифаҳмад. мегзарем ба чорумин Зефираи фурӯшӣ. Салом алайкум бачаҳо. мардам созен хубен. Зефираро қабул кунен. 2009 мотор 1.816, коробкаш механика. газу бензине? Не, только бензини холӣ. ҳолати беҳтарин бачаҳо тамошо кунед. просто срочно баъд савдо мешава. ҳами фақат занг бизанем бачаҳо. акада сумдаркор мефурӯшаш. дар ҳолати завадид қарор дора бардор азиз. бензини холӣ.
мотор, коробка ходовой, краскаш, қонуну қоидаш хати, балонош пачка, кондиционер кор мекунад, пешкаш кор мекунад. Чанқа ҳуҷҷат дора ака? нархша 68000 монема. ҳуҷҷати чанқай намондаги ака? чанқа ҳуҷҷат дорад то кадом моҳа? як моҳига ҳуҷҷат дорад. бачаҳо нигоҳ кунен, мошини ҳамин ҳолат. занг занен бачаҳо 68000 мега. савдои соз дора. аз номи канали мо Саудо ТВ занг занен, худо хоҳад муомилаи созтон мекунад. қисмати дарунша бинед. краскаша бинед чӣ қадр тоза. умуман ягон трешина вообще надора бачаҳо. ветерокот часпонаги хеле ҳолат. ина састани балонош. ҳамин ҳолат бачаҳо азиз. зефираи фурӯшӣ. ина салон. обшивкора бинед чӣ хел фасон. ина ҳама кожни. рафода бо ҷои одам чини. ина потолокш. ай пеш нишон метем мошин. то 15 августа ҳуҷҷат дора? ина ака, ина бачаҳо азиз. ина. ина 11000 км пробег. ина системаи дарунаш бачаҳо азиз. ина ми ҳолат. о кондиционер кор кеса, о яхкам ака. чотка. хоб масъалаи балонош. ина ми ҳолат. ина дӯстон азиз. занг занен масъалат мениш. инҷаш кам трак а? инҷа кам трак. хирошдаги биген. ина ми ҳолат бачаҳо азиз. моторш 1.816 механики. дивануса а? дивануса. хай худотон бо маълумоти пураша метавонед зангза бигирен. лайкҳо рамонед, дар канал подписатсия кунед, комментария нависен. ҳамин мошин арзанда ба ҳамин нарх аст ё нест? 68918 бачаҳо азиз. маълумоти пураша занг занед. мегзарем ба панҷумин Mercedes Benz Е класси фурӯшӣ. любителои Mercedes ҳам бисёр шудай. ба он хотир Mercedes навор кардем вариантҳои беҳтарин шай. қадр қомата бинен. зури бадон. 96 выпуск. душанбеда қарор дора 36500 сомонӣ мега бензини газай. объёмиш 2, коробкаш механика. ина қисмати кузовш. утилизатсия дора ҳуҷҷат солона буд шидагӣ. номерош падарка аз номи мо гап занен. мошин камбуд надора. ҳамаш хубай. адрес мяскомбинат пеши ресторани ҷавонон. мошин мондагӣ. усто қатиб биё мега мошина проверка ки биги барш. арзон мешава. алиш мумкин фақат мошини хуб боша болои сум метам. алиша мешава. 36500 сум аз номи канали Саудо ТВ 01 занг занем бачаҳо азиз. мегзарем ба шашумин Hyundai Tucson. Hyundai Tucson аст ки 2011 сол, соли барориш. объёмиш 2. коробкача автомат, сӯзишвориш бензин. ҳуҷҷат надора. шаҳри Душанбе. нарх 120000 сомонӣ. ватсапшон +7 қатъяй муроҷиат бикунем бачаҳо азиз. мошин дар ҳолати хуби техникӣ мебошад. иваз ба хона мешавам мегам. мошин старт-стоп дора. мошин 4WD мебошад. состояние мошин созай. нарх 120000 муомилаи соз дора. одамое ки ба хона алиш каданиен ку метавонед муроҷиат кунед, болои сумтон метаҳанд. яъне ки вариантҳои алиши ба хона будааст. ҳолати мошин нахаду маълумоти пураша метавонед дӯстон занг бизанен, аз соҳиби мулк бигирен. аз Саудо ТВ навор кардан аз шумо лайк гузоштан фақат. мегзарем ба ҳафтумин 21099. нигоҳ кунед чӣ хеле мошинои арзон мегзарем. лайкҳо рамонен, дар комментария нависен аз куҷо, аз кадом территорияҳо, то чанд сомона, кадом маркаи мошин дар корай. фақат дӯстон фикротона баён кардамонен. мо иншоалло аз рӯи комментҳои шумо ҳаракат мекунем, навор бикунем бачаҳо. 21099 2003 выпуск. душанбеда қарор дора. 13800 сум. пашти бепулиш кардан. газу бензин. номеро транзит аз ҷод баровардагӣ. объём 1.5 механикӣ.
мошинча дар ҳолати хуб қарор дорад. Мотор коробка ходовой мега, мотор коробка сатҳоиза. Утил дора, ҳуҷҷат надора. Инжектор 1.5 инжектори. бештари маълумот тариқи рақамҳои WhatsApp метавонед занг занед. краскачаш тозаҳак будааст. мордашам коробка 4 хушту. мегзарем ба 8-умин асрааши фурӯшӣ. Нивои маркаи мошина мемонад. Фақат шумо чо кунед, дастгирӣ кунед чид. Opel Astra 2012, объем 1.6, коробкаш механика, толка бензин, 50 ҳуҷҷат, 4 балон нав, ноҳияи қумсангӣ, нарх 75000 сомонӣ. сӯзишвориш бензине бачо, дизел нестай. Дизело арзонай. Бензино камтар қимат мешава. яъне агар газ боша, бо газаш аюда боч мешава, қиматтар мешава. муомила дора. WhatsApp шона мегзорам, занг занед. +7 фатиҳай. мошин дар ҳамин ҳолат қарор дорад. системаи дохилиаш соз, краска тоза, мотор коробка ходовой соз, 4 балонаш нав будааст. худотон занг занед аз номи канали Саудо ТВ 01 боз маълумоти бештарша бигиред. 2012 сол, соли барориши Astra H караван. мегзарем ба 9-умин Opel Astra фурӯшӣ. Opel Astra ка ҳастае ки дар кузофи самбақа хэтчбек ҳастае ки 2000 соли бароиш 1992 не ки 97 кардагиай. мега бародаро илтимос хушрӯ гӯш кунед. солаш просто 92 ба сол 92 не ки полни мошина мега 97 кадем. ира 97 қабул кунед мешава. душанбеда қарор дорад 25000 аз учёт баровардагиай. таппа тайёра кайда хулас. газу бензинай, мотор 1.6 механика. рақамҳои дастира мегзоред. охири нарха мега. срочно успет кунен. ҳамаи ҳуҷҷатҳои солона утилам дора. фақат харидор занг занен. 90-97 кадагай. ягон ҷош краскаш сарапина надора. яъне ки ҳолати нахадуи беҳтаринда қарор дорад, занг занед. мегзарем ба 10-умин Zafira фурӯшӣ. Opel Zafira ҳастае ки 2004 сол, соли барориш. объем 1.6 16 клапана. сӯзишвориш газу бензин. ҳуҷҷат дора. ноҳияи шаҳри Туз, 45000 сомонак нархаш, боз муомилаи соз дора. нигоҳ кунед бачаҳо, газу бензинай, дизел нестай. газ бензин номеро 1212. нигоҳ кунед чӣ қадр зура. хоб муомила досташ 45000 сомонӣ. барои такси беҳтарин вариант. мегирен такси кор мекунен. барои мусофирбарӣ зура. WhatsApp шона мегзорам аз номи канали мо Саудо ТВ номер 1 метавонен занг занед бачаҳо азиз. комментария кунен. комментария бачаҳо аз куҷо навор кунем, то чанд сума навор кунем. фикро раҷдат мекунем. навор маъқул шуд, лайкора биҷиқен, дар канал обуна шен. аз куҷо мошин дар кор, то чанд сума, кадом маркаш нависен. мегзарем ба 11-умин Opel Astra фурӯшӣ. борс каравани прастои қабул кардем ки 97 сол дар ноҳияи Рудакӣ, 24500 сомон. бензин холӣ, объем 1.6 механика. объемаш 1.6 механика, солаш 97. мошинша нахаду мегарда. мотор 100, ходовой 100. ҳуҷҷатҳои солонаш буд шидагиай, утил дора. баъд нарӯшка кор дора. суратда маълумай. ду дари пеш электропакет, сентрзамок, дута пул дора, ду калид, диско, прастой, балоно 70%. гароҷи харидор занг занам. харидор боши айпеш бин, муомилаи соз дора. просто барои интересоват кардан илтимос ғам натен. 24500 марамат ноҳия Рудакида. мегзарем ба 12-умин мошини фурӯшӣ. ана ин мошина бинен чӣ хезуро. номаш Ситрак будааст. Ситраки фурӯшӣ 2018 сол, соли барориш. айни ҳол дар шаҳри Душанбе қарор дорад. яъне ки чӣ бигам ака, оиди мошин
ҳозираша нархша 300,000 кардиянд. Савдои созора соҳиб мошин қайд кардан беҳтарин ҳолати нахаду қарор дорад. Как новая, бача азиз. Нашуд нарх камтар боз муомила дорад, состояниш беҳтарини бада, ягон айб надора, срочна фурӯхта мешавад. 300,000 сум 2018 сол. соҳиб мул гуфтанд кадоме ки ин хели мошинҳоро ҳай кайгай, вай худаш медонад мошин чӣ хелияй. мисол чанд тонна ҳай, хуб тарзи корша. оиди ин мошин дӯстон рақамҳои WhatsApp 0170 занг занед. 2018 муомилаи созоро бачаҳо. мегзарем ба 13-умин трактори МТЗ-80. трактори МТЗ-80 ҳастае ки ҳуҷҷат дорад. ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ. нарх 60,000 сум. муомилаи соз дорад. WhatsApp дастӣ мегзорем, аз номи канали мо метавонед дӯстон занг занед. одамое ки тракторхар ҳастен ку омада занг мезанен ки ягон трактори арзон монен, яъне ҳамеша равон мон кардан пешкаштон кадем дӯстон. маълумоти праша хитон занг бизанен. аз мо навор карданай фақат. вақте ки мошинотонро роӣ мекунен, техникаро роӣ мекунен, нархоша нархҳои монен ки арзанда бошаву савдо шава. дӯстони азиз, ба 13 дона эълон навор тамом шид. чизе буд, чизе роӣ кардем, чизе хоҳиш кардем, ҳамаша мондам. далчи комментария кунед кадом марка мошин дар корай, то чанд сомона. лайк камонден ё не, ростша бигем. фақат ростша намонда бошен, лайкотона бижиқен ки ҳамин навор фақат чӣ дорад, лайк, подписатсия дорад.